Бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба рушди иқтисоди сабз, ки дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ироа намуданд, ҳамчунин дар асоси дастуру супоришҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати пурра таъмин намудани паркҳои нақлиётии шаҳри Душанбе бо электромобилҳо ва консепсияи гузаштан ба нақлиёти барқӣ то давраи соли 2026, дар пойтахти мамлакат боз як ширкати кироякаши таксӣ ба фаъолият шурӯъ намуд. Аз пеш аз видео сар кардан ба шумо акаи Сафармада тавсия медиҳам, ки борҳои шуморо аз Москва ва Московский область гирифта то ноҳияое, ки ман ози номбар мекунам, бурда мерасонанд. Аз Душанбе сар карда Ваҳдат, Норак, Данғара, Восеъ, Кӯлоб, Ҳамадонӣ, Фархор, Қурған ва Сарбанд бурда мерасонанд. Одами боваринок аз ноҳияи Фархор, яъне ки ҳамшаҳрии худмонай. Номероша скриншот карда дар телефонотон монед. Кай ки бор равон карданед, холодильника, стиральный машинай, чӣ таҷҳизоте ки аз Москва мегиред, харидорӣ мекунед ба нархи арзон ва меовед, ҳатман ба воситаи ҳамин ака метавонед, ки ба хонатон равон кунед. Зиндаву саломат бошед то видеоянда. Намуд. Тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти ҳифзи муҳити зист ва беҳтар намудани вазъи экологии мамлакат, ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Экотаксӣ иқдом гирифт, ки нақлиёти барқӣ харидорӣ кунад ва фаъолияти худро дар самти мусофиркашони таксӣ дар шаҳри Душанбе ба шаҳрвандону меҳмонони пойтахти азизамон бо нархҳои дастрас хизмат расонад. Дар расми рӯнамоии электромобилҳои ширкат муовини раиси шаҳри Душанбе, роҳбарияти ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Экотаксӣ ва Раёсати бозрасии давлатии автомобилӣ иштирок доштанд. Қайд карда шуд, ки Экотаксӣ ҳамчун ширкати ватанӣ ҳадафи асосии худро баҳри татбиқи сиёсати Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти гузариш ба иқтисоди сабз, аз ҷумла татбиқи стратегияи рушди иқтисоди сабз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2037 равона намуда, бо ширкати GAC Motor International Limited Ҷумҳурии Халқии Хитой шартнома оид ба хариди 2000 адад воситаи нақлиёти автомобилии барқии тамғаи Айон барои хизматрасонии нақлиётии мусофиркашонии таксӣ дар шаҳри Душанбе ба имзо расонид. Айни замон дар марҳилаи якум 400 адади он ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда шуда, барои хизматрасонӣ омода мебошанд ва боқимонда бошад, дар давоми сол марҳила ба марҳила ба ҷумҳурӣ ворид хоҳанд гашт. Дар доираи ҳамкориҳои байни ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Экотаксӣ ва ширкати GAC Motor International Limited Ҷумҳурии Халқии Хитой дар заминаи парки таксии ҷамъият ҳамчунин маркази хизматрасонии воситаҳои нақлиёти автомобилии барқӣ таъсис дода мешавад, то таъмиру хизматрасонӣ ба воситаҳои нақлиёти барқиро таъмин намояд. Воситаи нақлиёти автомобилии барқии тамғаи Айон махсус барои хизматрасонии таксӣ истеҳсол шуда, бо камераҳои мушоҳидавӣ, GPS ва нишастгоҳҳои махсус барои кӯдакон муҷаҳҳазанд. Ин шумораи воситаҳои нақлиёти автомобилӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон воридшаванда дар самти мусофиркашонии дохили шаҳрӣ истифода гардида, ба шаҳрвандону меҳмонони пойтахти азизамон шаҳри Душанбе хизмати аълосифат хоҳанд расонд. Бояд тазаккур дод, ки иқдоми мазкур баҳри ташкили ҷойҳои нави корӣ замина гузошта, дар оянда шумораи квотаҳо низ дар ин самт зиёд карда хоҳанд шуд. Иттилоъ дода мешавад, ки бо мақсади гузариш ба иқтисоди сабз, татбиқи босамари барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба талаботҳои байналмилалӣ мутобиқ намудани танзими воситаҳои нақлиёти барқӣ, минбаъд истифодаи нақлиётҳои барқӣ тариқи рақамҳои ба қайдгирии давлатии рангашон сабз ба роҳ монда мешаванд. Тибқи санадҳои меъёрии ҳуқуқии амалкунандаи Агентии стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тағйирот ба стандарти давлатӣ аз 2 апрели соли 2024, дар вақти ба қайдгирии давлатӣ дар бозрасии давлатии автомобилӣ ба воситаҳои нақлиёти барқии шахсони ҳуқуқии воқеӣ новобаста аз шакли моликият чунин рақамҳои тагранги сабз дода мешавад. Бо назардошти гуфтаҳои боло, Раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тамоми истифодабарандагони воситаҳои нақлиёти барқӣ тавсия медиҳад, ки аз рақамҳои қайди давлатии рангашон сабз истифода намоянд.